Алло, салом алейкум. Ассалому алейкум. Соҳиби телефон канӣ? Муҳаммад? Не, нест. Ит шумо киен, апаҷон? Ман заншавандаи Муҳаммад. Чихе, апа? Маем заншавандаш. Ай, худат боварӣ дорӣ? Чихе, апа? Хай, биё, месанҷем. Малеш, хорошо. Аз ман адреса шуморо смс мекунам, биё, ба чашмои худат бин, ку шуморо дӯст медорад ё мара. Малеш, адреса партоед, апаҷон, мо мебинем, кира ӯ дӯст медорад. Малеш. Соз, бад не. Ту чихе? Корбор чихе, хонагиё чихе? Нас, раҳмат, ҳама соз. Чанд қа буд надидем шумора. Ай, кор, зиндагӣ, корборама хуб охи? Раҳмат, соз, ҳама нас, хуб. Ёд карди охи ягон кар? Чӣ гап, хабаро, чӣ гап, навигариё? Медонед, бегонӣ афишада дида будам, ки як кинои нағз аст. Может, ҳама ҷамъ мерем? Чия, короче, мерем ба як, ма дар парикмахер очередь гирифтагим, бояд мӯи сар кам кунам. Хай, биё, мерем, ман мӯи сарма кам мекунам, баъд мерем аҷоя, мешава? Шумо шинос надоред парикмахерскийда? Мадам укладка кардан дар кор аст. Ҳастай, салон ҳастай. Хай, мерем, бора ма аввал мӯи сарма кам мекунам, баъд тра мебарем салон, баъд мерем, бега насиб кино мешава. Бояд хел мекунем: аввал ҷои сарпаскунии шумо меравем, баъд аз он ман хона меравам, либосо маалиш мекунам, баъд салон мерем. Хоб, мешава. Хай, мо занг мезанам я ҷурама, мегирамон, мерем. Бора ма аввал мӯи сарма кам мекунам, баъд ҷои ту мерем. Хоб, мешавад, мешавад, вақтати удобне. О, Муҳаммад, Муҳаммад. Чӣ ба, ака? И янгаи навай? Ака, одам пеша нигоҳ мекуна, заншаванда ма ҳарчи нагӯ, охи. Пешма нигоҳ дорам, охи, ҳар рӯз як тақати ҳасти, акаҷон. Метони неки. Дигар соли Муҳаммадҷон? Просто ҳам як нем тарафо шавди, тамом хидоя. Оти, ота, Муҳаммад, ҳамин заншаванда гуфта дани ора хӯрдӣ. Ма пеш омадам, ки мӯи сар макам кунам, бача, чӣ хоб, ака? Муҳаммад, шода машин. Оти, Муҳаммаде, ба ҳамин заншаванда гуфта дани ора хӯрдӣ. Молодец, ту метавонӣ. Ассалому алайкум. Заншаванда ма бега бояд киноро бимира, як хушур кунем, ки ра ба қачи чизо накашем. Маалаш. Хоб. Муҳаммад. Ма берин дай ждать мекунам, буд кадай мара фарид. Малеш. Ҷон. Лаба. Муҳаммад ай киҷо мешиносӣ? Ман заншавандааш. Мешавад. Апаҷон, як чи пурсам мумкин аст? Майли, пурс, духтарҷон. Барои чӣ вақте даромадан монда шумо гуфтед: «Оҳ, Муҳаммад, оҳ, Муҳаммад»? Охе, вой, духтарҷон, ҳар ҳафтаи Муҳаммадҷон ҳар рӯз як духтар қатӣ мебиёяв, ҳар ҳафта мега: «Иш заншавандам, инаш заншавандам». Барои ҳамин хандам гирифт, духтарҷон. Бестен, апаҷон, о чӣ хел? Чӣ, ту да ягон гап нагуфта буд? Не, ман да дигар чиз ваъда карда буд. Чӣ, духтарҷон? Не, ҳеҷ, апаҷон, давом тиҳед, ҳеҷ гап надорад. Ҳама соз? Да. Иш тамом кардем? О, тамом. О, шидаем ҳозир. Ассалом, чашма соз нағз мумкин аст, дугонҷон? Нағзе, хубе? Ассалому алайкум. Чашма. Чашма соз нағз, саломатӣ хуб памон аст. Хушрӯ шидан шумо. Саломатӣ хуб памон аст. Раҳмат, апаҷон, ҳама соз нағз. Мумкин аст? Раҳмат. Фарзонаҷон, чӣ хел шумо соз нағз? Нағз, дугонаҷон, худат чӣ хел? Раҳмат, нағз, соз. Аҳволот чӣ хел? Эҳ, напурс, дугона. Чӣ шуд ба ту, дугонаҷон? Боз Муҳаммад. О, чӣ шуд? Шумо медонед, мо имрӯз қати Муҳаммад рафтем сартарошхона. Шиносаш баромад, мегӯяд, ки боз арӯси навбат зиёд. Ман рафтам кошонаи Ҳусон, унҷабам ҳамин гапо. Ба фикри ман, баъд аз беғарзи ман бо кадом мера дорад. Уф, дугона, як бор санҷида бин. О, чӣ хел? Ман наметавонам. Ҳозира бачаҳо чемай духтарора инстаграмшона бисёртар дӯст медоранд. Ман тахмин кардам, як бор месанҷем. Як бор мегирифтӣ пароли инстаграмша, медидӣ, бо чанд кас дар иртибот аст. Мегӯяд, метиҳад? Агар дӯст бидорад, ҳатман ба ту медиҳад. Ягон чиз фикр кардан дар кор аст. Ба наздат файродаш кун ва аз ӯ пароли инстаграмша хоҳиш кун. Ҳозир ман зангуш занам. Ҳозир. Набардоштастай. Алло, ассалому алайкум. Шумо соз, нағз, саломатиятон хуб? Муҳаммад, шумо метавонед назди ман омадан ҳозир? Ман шумо ба як чиз гап, ман шумо ба гап дорам. Метавонед? Хола, нағз. Раҳмат. Чӣ хел нағз? Ҳозир гуфт, мебиёяд. Ба фикри шумо, медода бошад пароли инстаграмша? Ҳатман. Ҳатман. Чӣ хел нағз мешавад, как раз месанҷемша. Медода бошад пароли инстаграмша? Ҳатман. Ҳатман. Чӣ хел нағз мешавад, как раз месанҷемша. Хайр, дугонаҷон, ку гап зан, чӣ ҳол дорӣ, дар чӣ кору Хайрат. машғулӣ? О, хайрат. Як ҳаёт Муҳаммад, Муҳаммад. Якум боре дар ҳаёти имрӯз дидумша. Хайр бирас. Нағз, беҳтарин. А, зангум задистай. Алло, омаден? А, ҳозир мефуроям. Хорошо, майлаш. Хоб, Муҳаммад омадааст. Чӣ Ман нағз. Ман фуроям, қатиш як бор гап занам. Ами фикр мекунам, ки камтар тарсидаистам. Метода боша пароли инстаграмша? Обязательно медиҳам. Раҳмат, дугонаҷон, барои советҳои додагитон. Саломат бошӣ, боз Маълаш, биё. Ман рафтам. Маълаш. Ассалому алайкум. Ассалом, чӣ гап шид? Бо файрод кардӣ? Шумо соз, нағз? Муҳаммадҷон, ман хостум аз шумо як чиз пурсам, агар имконият мебуд. Ман телефонам вайрон шудагӣ, пага сар додарам пеши усто мебараша. Шумо метавонед телефонатона як шаба ман батиҳед? Майли, ҳеҷ гап не. Барои файрод карда будӣ? Бале. Ма. Маълаш, раҳмати калон. Хита эҳтиёт кун. Маълаш, хоб, хайр. Алло, салом алейкум. Ассалому алайкум. Соҳиби телефон канӣ? Муҳаммад не, нест. Ит шумо киен, апаҷон? Ман заншавандаи Муҳаммад. Чихе, апа? Маем заншавандаш. Ай, худат боварӣ дорӣ? Чихе, апа? Хай, биё, месанҷем. Маълаш, хорошо. Ҳозир ман адреса шуморо смс мекунам. Биё, ба чашмои худат бин, ку шуморо дӯст медорад ё мара. Маълаш, адреса партоед, апаҷон, мо мебинем, кира ӯ дӯст медорад. Маълаш. Хато мекунӣ, бишёли гапа дорам. Не, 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 ман да ҳеҷ фаҳмондан дар кор нест. Ман намехоҳам ягон чиз фаҳмидан. Ман шумо да боварӣ мекардам, шумо ин қадар вақт хати дигар духтар гап мезадед. Як минут мешинӣ? Кадом духтара мегӣ? Самирая. Як минут бишӣ, мавзеамаша туда мефаҳмонам. Хорошо, малеш. Ман мехоҳам фаҳмам, чӣ мегӯед шумо мада? Самира чит гуфт? Гуфт, ки шумо дар муддати як сол қатиш гап мезанед. Шумо ман ин қадар вақт фреб кардагӣ ҳастед. Озиҷа ки файродат кард? Самира гуфт, ки шумо дар ҳамин ҷаен, биё ба чашми худат бин. Худаш дар ҷо. Бояд ҳаминҷада бошад. Самира, биё иҷа. Ассалом. Ассалом. Каса шинохтӣ? Не, ин кас ки? Самира, ки хатчи гап задӣ, ҳамин одам. И кас апаи ман. Фаҳмо. Ассалому алайкум, бедопа. Биши. Гузаред, шинед. Шумо будед? Ман нафаҳмидам, ин чӣ маъно дорад? Ҳоле мефаҳмӣ. Ака, биё. Соли хуби, хоҳарҷон? Раҳмат, сӯз. Муҳаммад, ман ҳолам ҳеҷ чиро нафаҳмидаистам, ин чӣ маъно дорад? Ҳозир мефаҳмӣ. Ҳама хуб? Шукр, шумо соз? Хуб, саломатӣ хуб, ака? Апа, ҳазор Муҳаммад, ман чиро нафаҳмидаистам, ин чӣ маъно дорад? Ҳозирам нафаҳмидӣ? Не. Очаҷон, як бор иҷа меоед? Салом. Сози, духтарҷон? Гузарем, очаҷон. Раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Марҳамат, бишинем. Кино ака оғоз мешавад. Чӣ, очаҷон? Соз омадем? Худо, бачам, ҳама соз, худат на соз? Шукр, соз. Хеле ғамтон додум, а? Не, бачаҷон, барои худат ягон ҷой ғам додан нест. Очаҷон? Сабаби ҳамин қадар кашокашӣ просто ҳамин буд, ки ту ҳам чиз дар сазовор ҳастӣ ё ки не. Ака, метавонӣ, ки турам фикри ақидата бигӣ. Шумо мая дар ҳаяҷон мондед. Мо вақте ки модарма гуфтем, ки ман мехоҳам зан бигирам, гуфт, як духтаре биёв, ки дар оиламон сазовор бошад. Ба ҳамин хотир мо туро ҳамин қадар иса задем. Ирам апамам ҳар гап гуфта, ки гапҳое, ки бояд дили таи ман мемонд. Модарман гапҳое гуфт, ки бояд дили таи ман мемонд. Акамам, ҷурамам, ҳамаш як гап. Яки раҳмат, ки маълум кардӣ, ки дӯст медошта. Модарҷон, шумо ягон гап гуфтанӣ ҳастед? Бачаҷон, ҳамаш нас. Ман шодам, ки ҳамаш бо хубӣ анҷом ёфт. Ту сазовори бачаи ман ҳастӣ, духтарҷон. Ба меҳру муҳаббати ту мо бовар кардем. Хай, чӣ гӯям, падару модарата гап зан, тайёришона бинам. Хоб, хонагиёра ман гап мезанам, омадан гиред. Пага шумо.